хонаи фурӯшӣ бо нархи катлаван ва медонед боз чӣ хубӣ дорад? Ошшонаи паст, яъне панҷум ошшонаи мана ҳамин бинои новостройка. Минтақаи беҳтарин. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. Хона дар тарафи ёвари Правсоюз ҷойгир мебошад. Аз ин тараф худи ёвар ва аз ин тараф роҳ ба сӯи прокуратураи генералӣ. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Дар бино дӯстони азиз се талифт мешавад. корҳои сохтмонӣ ва таъмирӣ дар ин бино ба пуррагӣ рафта истодааст. Як маҷмӯаи истиқоматии бузург ва замонавӣ мешавад. Ва марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ сехонагаи пална ценни пурра бо масоҳати умумии 136 метри квадратӣ 4 та треза дорад. Дар панҷум ошшонаи бинои новостройка худи бино аз 13 ошшона иборат мебошад. Дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. Нархи хона бошад сари 1 метри квадратӣ 7999 сомонӣ. Боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидед, хона холӣ мебошад, яъне ягон хел перегородка надорад. Чӣ хеле ки ба шумо лозим аст, ҳамин хел планировкая ба домсоз пешниҳод мекунед. Домсоз ба планировкаи шумо хоная тақсим карда перегородкаоша мекунад. дӯстони азиз, чун ҳар вақта хотир расон мекунем, канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.